рӯзи якшанбе 4 октябр дар минтақаи қарабоғи кӯҳӣ бархӯрдҳои вазин миёни нирӯҳои озарӣ ва арманӣ ба қайд гирифта шуданд ки дар он тирборони маркази ин устони ҷудоихоб ва як ида шаҳрҳои Озарбойҷон ҷой доштааст. ҳар яке аз тарафҳо ҷониби дигарон масъул мешуморанд. салеби сурхи байналмилалии истифодаи беҳадду андозаи нерӯ ва ҳамлаҳои ғайриқонунӣ ба деҳоту шаҳрҳоро маҳкум кардааст. мақомоти қарабоғи кӯҳӣ мегӯянд шаҳри Степанакерт 3 рӯзи инчунӣ мавриди оташи мушакҳо қарор мегирад. вазорати мудофиаи Озарбойҷон иброз доштааст ки Арманистон шаҳри Ганҷаро ҳадафи мушак ва тӯбхона қарор дод. ба гуфти мансабдорони озарӣ, арманиҳо шаҳри Мингачевиро, ки дар он ниргоҳи Обубарқ ва сарбанди бузурге ҷойгир мебошанд, тирборон кард. ин шаҳр дар 100 километри қарабоғи кӯҳӣ қарор дорад. вазорати мудофиаи Арманистон ин хабарро такзиб кард ва гуфт ягон шаҳри Озарбойҷон тирборон нашудааст. вале раҳбари ҷудоихоҳони қарабоғи кӯҳӣ Араик Ҳарутян гуфт, ки нирӯҳои зери раҳбарии ӯ пойгоҳи ҳавоии шаҳри Ганҷаро тирборон карданд, вале баъди ӯ фармон дод, ки барои ҷилавгирӣ аз қурбонии зиёд дар байни аҳолии осошта ин амалиёт мутаваққиф гардад. ӯ ҳушдор дод, ки агар амалиёти Озарбойҷон мутаваққиф нашавад, тирборони Ганҷа аз сар гирифта мешавад.